гузориши вазорати умури дохилии тоҷикистон аз боздошти марде ки гӯё бо ҷавонзане таҳдид мекардааст ки агар ба ӯ пул надиҳад наворҳои маҳрамонаи ӯро дар интернет нашр ва ӯро беобрӯ мекунад. гузоришҳое ки вақтҳои ахир зиёдтар мешавад ва мояи нигаронии корбарон шудааст. аввал хусус барои ҷавондухтарон ва ҷавонписарон дахолат дорад. вақте ки онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксҳои худро мебинанд дар ҳолатҳои ногувор, хоҳ аксҳои урён бошад, хоҳ видеои махсус омода кардагӣ бошад, набояд дасту по гум кунанд. пеш аз ҳама бояд аз болои он аккаунте ки ин корҳоро амалӣ мегардонад шикоят кунанд. гоҳе акси духтаронро дастгирӣ ва урён дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоранд, коре ки духтаронро ба афсурдагӣ ва то ҳадди худкушӣ мерасонад. фаъолон мегӯянд ҷабрдидагони ин гуна ҷиноятҳо ба дастгирӣ эҳтиёҷ доранд. ба андешаи ман ҳамчун як модар бояд бо фарзанд бештар суҳбатҳои самимӣ дошта бошем, ба ҳамдигар бовар кунем. ҳамеша ба фарзандонамон гӯем ки новобаста чӣ ҳодиса рух медиҳад, ман ҳамеша бо туям. ҳатто агар ҳама зидди ту бошанд ва аз ту рӯй гардонанд. дар сурати паҳн шудани аксу наворҳои дастгиришуда ё воқеӣ ки ҳадаф беобрӯкунист, тавсия дода мешавад ки аз имконоти техникии шабакаҳои иҷтимоӣ истифода намоянд. дар якҷоягӣ нисбати он аккаунт шикоят бикунанд. чӣ тавр? ба дохили он аккаунт медароянд, аз болои он аккаунт паҳн намудани маводҳои фаҳш гуфта дар қисми шикоят жалба на аккаунт бояд зер кунанд. вақте ки пахш намуданд имконият мешдиҳад ки интихоб кунанд кадом намуди шикоятро нисбати аккаунт иҷро намоянд. ва вақте ки ӯ ба дӯстони худаш мегӯяд ва агар 5 нафар ақаллан як намуди шикоятро нисбати видео ё акс бикунад, видео ва акс аз шабакаҳо нест карда мешавад. ин духтар дар муносибат бо ҷавонон эҳтиёткор аст, зеро ба қавли худаш борҳо шоҳид шудааст ки гоҳе духтарон дар нахустин лаҳзаи шиносоӣ аксҳои худро ба дигарон ирсол мекунанд. мадамам хеле шудаги мақсадам хеле ютуб да мепартон туда-сюда. Ну мале ки худман рафта намекушам ку аку рафта. Гуфтам любой кора бикун, ай дастат чӣ кори гӯй бикун. Ну худаш гум шуд рафт. Ҳеҷ наметавонад чӣ кор кардан. Просто и духтарои суста меёвая, амхе меқапа, шум кор мекунад. баъзе духтарони дигар мегӯянд дар ҳар шароит хонавода бояд аз фарзанди худ пуштибонӣ кунад. хе гапҳо бисёр мешава ҳамин ҳаёти духтарода ки самое главное ҳамин модариш падариш пешгирӣ кунад, ягон паддержкаш кунад. дар тоҷикистон барои сабту нашри аксу видеоҳои фаҳш ё тамаҷҷӯӣ ҷазо пешбинӣ шудааст. вақте ки шахс бо ин корҳо дучор мешавад ва шахс бояд ҳатман ба мақомотҳои қудратӣ, ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунад бо ариза ва мутмаинам ки мақомотҳои дахлдор қарори қонунӣ қабул мекунад. агар дар он ҷо тамаҷҷӯӣ бошад нисбати он шахсе ки ин аксҳоро истифода мебарад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. аммо бисёре аз духтарон ва ё онҳое ки ҷабри тамаҷҷӯёнро кашидаанд, аз тарси беобрӯӣ ва боварҳои иртиҷоӣ ба мақомоти интизомӣ муроҷиат намекунанд.